Здравствуйте! В эфире канал «Адвокат» Муаззама Кадырова. Программа «Закон и преступления». Вы можете задавать свои вопросы в прямом эфире или написать в Facebook или Telegram. Внимание! Тишина! Прямой эфир. Начали. Ассалому алейкум ҳамватанони азиз, бинандаҳои канали ман яъни Муаззама Қодирова. Бо умеди сеҳату саломатии шумо барномаи имрӯзаро ман оғоз менамоям. Барномаи имрӯзаи ман ба ҳамагон маълум аст. Яъне оиди қазияи Мадина Содиқова. Лутфан нафароне ки барномаро тамошо карда истоданд, айни ҳол дар аввал миннатдории худро баён менамоям ва пас аз он пайгирӣ менамоед. Метавонед ба студия пайваст шавед. Агар саволҳои худ дошта бошед ё фикру назари худро дошта бошед, оиди ҳамин мавзӯъ кӯшиш мекунем танҳо дар доираи мавзӯъ суҳбат кунем ҳамроҳи шумо ва нафароне ки саволҳои худро оиди ҳуқуқ доранд баъдан метавонанд дар мессенҷери ман дар поён мемонанд нависен ва ман кӯшиши ҷавоб додан мекунам ба ин савол. бори як чизи дигарро гуфтанӣ ҳастам, бинандаҳои гиромӣ. дар рафти барнома аз таҳқиру даштном худдорӣ намоед. Лутфан дар комментариҳо таҳқир ва даштномро истифода набаред. хуб, қазияи мо яъне поймоли ҳуқуқи зан ҳаст. инҷо ҳам ин мавзӯъ сару садоҳои баланд мекард. тӯли ҳафтаҳои охир дар байни мардум баҳсҳои бисёр пайдо шуд нисбати ҷавонзани Мадина Содиқзода ва дар аввал ман мехостам, чун ҳар вақта назари қонунро ба шумо пешниҳод намоям, дар қонунгузор дар қонун чӣ гуфта шудааст. имрӯз ман якчанд қонунҳоро гирифтам ки бевосита дахолат дорад ба ҳамин қазия, ба қазияи Мадина Содиқзода дахолат дорад. албатта дар ин қазия қонуни оила ҷумҳурии Тоҷикистон истифода бурда мешавад ва мавзӯъро сар мекунем. пас аз ки ин масъаларо таҳлил мекунем, банду бас мекунем, дида мебурем ба баъзи камбудиҳои дигар мавзӯъҳо низ суҳбат мекунем ва фикру назари шуморо низ ман мегирам. хуб, биёед аз қонун сар мекунем. дар қонуни кодекси оила чӣ гуфта шудааст? аз моддаи 2 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне қонунгузори ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба оила чӣ гуфтааст? ба зарурати таҳкими оила ба бунёди муносибатҳои оилавӣ дар заминаи муҳаббату эҳтиром, яъне якдигарфаҳмӣ, кӯмаки мутақобила аз ду тараф ва масъулияти ҳамаи аъзои оила дар назди оила баробар аст. боз як чиз дигар инҷо аҳамият диҳед, раво набудани дахолатҳои ҳар шахс ба корҳои оила, ба корҳои шахси оила гуфта шудааст. инҷо маҳз дар ҳамин хушдомани золим дахолат кард, яъне ки оила ки бунёд шуд ва уже оила алоҳида мебошад ва ягон нафар ҳуқуқи дахолат кардан ба он оиларо надорад. қонунгузор низ ҳаминро пешбинӣ карда шудааст. хуб, татбиқи бемонияти ҳуқуқӣ ва ихрои ӯҳдадориҳои худ аз ҷониби аъзои оила ва имкониятҳои ҳимояи аъзои оила суди онҳо асос меёбад. дар банди 5 ҳамин модда гуфта шудааст, ҳангоми никоҳ доштан ва дар муносибатҳои оилавӣ дар ҳама гуна шаклҳо маҳдуд кардани ҳуқуқи шаҳрвандон аз рӯи муносибатҳои иҷтимоӣ манъ карда шудааст. ба ин ҷо низ назар намоед. дар банди 6 ҳамин модда гуфта шудааст ки ҳуқуқҳои шаҳрвандон дар оила дар асоси қонунгузор дар бораи оила ва дар ҳадде ки бо мақсади муҳофизати ҳуқуқ, манфиатҳои қонунӣ, ахлоқ, саломатӣ ва дигар аъзои оила ва шаҳрвандон лозим мебошад, маҳдуд карда мешавад. дар моддаи 8 кодекси оилаи ҷумҳурии Тоҷикистон гуфта шудааст, яъне ҳимояи ҳуқуқи оила. ҳар як оила ҳимоя карда мешавад аз тарафи қонунгузор.
ҳуқуқи оила аз тарафи суд дар аввал мақомотҳои васият ва парасторӣ, сабти аснодҳои шаҳрвандӣ яъне ки ЗАГС мебошад, инчунин ва дар ҳолатҳои пешбининамудаи қонунгузор аз ҷониби мақомотҳои худидоракунии шаҳракҳо, деҳотҳо, яъне ки ҳокимиятҳои маҳаллӣ, дар он ҷо ҷамоматҳо мешавад ва аз тарафи онҳо ҳимоя карда мешавад. дар ин қазия бошад, мо ҳамин ҳимояе ки аз тарафи мақомотҳо, шаҳракҳо, деҳатҳо мо мушоҳида накардем. Албатта баъдан аз раиси ноҳияи Исфарах пайгирӣ мекунем, низ баромад карда буд оиди ин масъала, гӯш мекунем ҳоли баъд пас аз он камтар. дар моддаи 32 кодекси оила чӣ гуфта шудааст? баробарҳуқуқии зану шавҳар дар оила, яъне зану шавҳар дар ҳар кадомашон дар интихоби шуғл, таҳсилот, касб ва намуди фаъолияти худ маҳалли истиқоматӣ ва будубошашон озод мебошанд. дар моддаи 34 Конститутсия, акнун ба Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон мегузарем. дар моддаи 34 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуфта шудааст? Моддари кӯдак таҳти ҳимоя ва ғамхории махсуси давлат мебошанд. Давлат барои ҳифзи кӯдакони ятим, маъюб ва таълиму тарбияи онҳо ғамхорӣ менамояд. Яъне давлат уҳдадор аст ки ин фарзандонро дар ҳифзи кӯдакон маъюб ҳаст, дар ин ҷо ятимон ҳаст, бояд ғамхорӣ намояд. Онҳо уҳдадор мебошанд тибқи талаботи Конститутсия. дар моддаи 36 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, ҳар кас ба манзил ҳуқуқ дорад. Яъне ин духтарак низ, ин ҷавонзан низ ба манзил ҳуқуқ дорад. Ин ҳуқуқ барои сохтани манзили давлатӣ, ҷамъиятӣ, кооперативӣ ва хусусӣ таъмин карда мешавад. Яъне ки давлат бояд бо манзил шаҳрвандони худро таъмин намояд. Хеле ки мушоҳида мекунем солҳои охир, мо солҳои охир, 20 соли охир мумкин зиёдтар бошад, умуман аз тарафи давлат биноҳо бунёд карда нашудааст. Албатта биноҳои нав бунёд мекунанд аз тарафи ягон тоҷирон бошад. Шояд ки хонаҳо ҷудо кунанд, лекин барои мардуми камбағал ман нашунидам, надидам ки ягон хона ҷудо карда дода бошад ва ғамхорӣ намуда бошад. Яъне чунин нест. Дар Конститутсия омода шудааст, лекин дар иҷроиш мо инро мушоҳида намекунем. Лекин вазифадор ҳастанд, уҳдадор ҳастанд ки тибқи талаботи ҳамин қонун, Конститутсия ҳар як шаҳрвандро бо манзили бемузд, бепул, яъне ки таъмин намоянд. Мутаассифона ин ҳам нест. Акнун ин буд оиди қонун камтар. ба шумо равшанӣ дохтам. Умедворам ки шумо фаҳмидем ва мегузарем ба таҳлили мавзӯъ. Биёед сар мекунем аз як навор. Ман наворҳои Радиои Озодӣ ва Фарзон Муҳаммад бомдодро истифода бурдага ҳастам. Баъд як навори дигаре ки духтарак дар ҳақиқат таъсирбахш буд, ҳамонро гирифтагӣ ҳастам. Умедворам ки хуб мешавад. Хоб сар мекунем. ریش است خواهر، توی زیبا ارزش تمام خوشبختی ها را داری. شرم ندار، دل مخور، رنج مکش خواهر زیبام. تو بالاتر از همه این زندگی هستی. پیش این گونه ناآدم ها برای بریده نان سر خم نکن. سر بالا کن. پیش اینها برای بریده نان با ترس حرف نزن خواهر زیبام. تو ارزش تمام خوشبختی ها را داری. تو باید بخندی و با بهترین شرایط کنار شوهر و فرزندانت زندگی کنی. خواهر، بریده نان دزدیده باید نخوری. این معنای دزدی را ندارد خواهر گلم. دلم برات ریش است. هر بار خواستم برات چیزی نویسم زبانم لال شد و قلم در دستم شکست. لحظه تو را
берун аз он чизе ки доре гузоштаму худамро дар ҷои ту мондам. пас не ин аст сахт аст бардошти ин ҳама ранҷу ин ҳама дард. хоҳар, бағал бағал бароят ҳарф дорам. медонӣ, ин нон аз гулӯи ман намегузарад. оре, аз вақте наворо дидам, ин нон аз гулӯам нагузашт. чун наметавонад аз гулӯи ман гузарад вақте як хоҳари мо, як зани тоҷик дар азобу дар уқубати пои хуштоман бастааст. ту ғулом нестӣ. ту зани фарзанди ана ҳамон ваҳшӣ ҳастӣ. ту ғулом нестӣ. ту модарони набераи ана ҳамон ваҳшӣ ҳастӣ. ту келини хонадони ҳамон ваҳшӣ ҳастӣ. ту ғулом нестӣ. пас нагӯ, ҳарфҳои ӯро такрор накун, чун ту дӯст нестӣ, ту фаришта ҳастӣ. ту беҳтарин инсон ҳастӣ, ки ба ҳама дарду ранҷҳои он зан сабру таҳаммул кардӣ. аҳсанат, хоҳари гулам. хуб, гӯш кардем. дар ҳақиқат ин хоҳар шеър навистагӣ ҳаст. шеъри хеле пуртаъсир ҳаст. гӯш кардани, тамошо кардани ин навор хоҳ нохоҳ ашки одам мерезад, ашки инсон мерезад. таъсирбахш гуфтааст. мутаассифона дар ҷомеаи мо чунин хушдоманҳо бисёр ҳастанд. хушдоманҳои золим бисёр ҳастанд. шиканҷа нисбати онҳо мешавад. ин ҳамагӣ як қатрае буд. як қатрае буд, ки ба шабакаҳои интернет раҳ пайдо кард ва мо хабардор шудем. шумо фикр кунед, чунин наворҳо, чунин ҳолатҳо дар байни ҷомеаи мо хеле бисёр ҳаст. чӣ тавр метавонем мо мубориза барем бо чунин? ҳозир ман материалҳое ки ҷамъ кардагӣ ҳастам, биёен материалне камтарчӣ кардагӣ ҳастам, ҳамонро мадина содиқзода чӣ гуфтагааст? ин аз забони худи мадина содиқзода гуфта шудааст. ва чӣ шуд? мадина содиқзода яъне бо кӯдакии 4 моҳааш ба манзили истиқоматӣ як пайвандонаш меравад. мадина содиқзода мегӯяд, ки фарзанди худашро дар муҳити хуб калон кунад. намехоҳад, ки фарзанди худаш мисли худаш азобу уқубат кашад, дар кулфат бошад. асабҳояш хароб гардидааст. албатта асабҳояш хароб мегардад. мадина содиқзода, хато накунам, ҳамагӣ як сол дар он азобу уқубат ҳамроҳи хушдоман ва ҳамон дар оилаи шавҳараш зиндагӣ мекунад. аз рӯи баъзе паймонҳое ки баромадагӣ буданд, шавҳараш низ носолим буд, гунг буд. бечора духтар худ инро бибинед, ӯ худ дар оила, дар ҳамон оила бо ӯ муносибати хеле бад мекарданд. аз ҳамон рӯзе ки меравад дар оила хеле рӯзи бад мебурд, рӯзи зулм мекарданд, гуфтан мумкин аст. яъне ки он наворе ки паҳн шудагӣ буд, ҳамагӣ пас аз як моҳи оиладоршавии Мадина сабт карда мешавад, аз тарафи хушдомонаш сабт карда мешавад. ва ӯ худ мегӯяд, ки вақте ки гурусна мемонад, яъне ки тӯли ин як сол ӯ ҳамеша гурусна буд. ба ӯ нон, як бурдаи нонро дариғ медоштанд, ки ҳамон духтара инро пас аз 8 рӯзи гуруснагии ӯ маҷбур мешавад ҳамон нонро тарсида пинҳонӣ гирифта хӯрад. яъне вай хушдоман аҳли оилаи шавҳараш маҷбур мекунад. худи ӯ нақл мекунад, ки яъне ки аз дар 7 моҳа буданаш падару модараш аз ҳам ҷудо мешаванд.
ва ӯро тарбия мекунад бибиаш, модаркалонаш тарбия мекунад, ба воя мерасад дар хонаи модаркалонаш. баъдан аз ҳамонҷо пас аз вафоти модаркалонаш, инро бубинед, пас аз вафоти модаркалонаш ӯ маҷбур мешавад ба хонаи мояндараш равад, яъне ки ҳамроҳи падару мояндараш зиндагӣ кунад ва аз ҳамонҷо ӯро ба шавҳар медиҳанд. дар ҳамин ҷо ҳам духтари камбағал, бечора духтарро ба шавҳар медиҳанд, ба як оилаи носолим, ба як шавҳари носолим, ки ӯ гунг ҳаст, яъне ки гап зада наметавонад, кар буданашро ман намедонам. Инро бубинед, дар ҳамин ҷо аллакай ҳуқуқи ӯро поймол мекунанд. ҳуқуқи Мадинаро аз тарафи мояндараш, аз тарафи падараш поймол карда мешавад. ӯро метавонистам баромада ба як ҷавони дигар хай тақдир гуфтан ҳам мумкин ҳаст. Инҷо ҳеҷ чӣ гуфта намешавад. баъд аз он ки сару садоҳо баланд мешавад ва навор пас аз 1 сол ба интернет роҳ пайдо мекунад, мардум аксарият мехоҳанд ки Мадинаро ба хонаи худ гирад, яъне ки мехоҳанд дар ҳамроҳи онҳо бошад, аз ҳамон зулм ӯро наҷот диҳанд. дар ин ҷо Абдумаънун Нурматов, аммабачаи Мадина, яъне мегӯяд ки баъд аз пахш шудани навор чанд нафар, ӯ худ бо забони худ гуфта истодааст ки чанд нафар мехостанд ба парастории худ гиранд ҳамроҳи фарзандаш Мадинаро. духтари тағояш мешудааст ва дар ҳамин оила калон шудааст. Мегӯяд ки ман қатори хоҳаронам мешинохтам, медонистам ва мегӯяд худамон парасторӣ мекунем. хуб, ташаккур ки ба дӯши худ гирифтед ки парасторӣ кунед. як савол дар ин ҷо бармеояд ба ҳамин нафар, умуман ба ҳамин хештавор авлоди ҳамин нафар як савол бар. хуб, муҳлати 1 сол зиёд ин духтарак дар зулм буд, дар азобу уқубат буд. бас ки шумо хабардор будем аз шарту шароит, аз зиндагии ҳамон духтар хабардор, нахуд ки дар муҳлати 1 сол ягон маротиба шумо ба хонаи Мадина рафтагӣ набошед. Шумо аз аввал ҳамон духтарак хабардор, ин аз шумо хештабори наздик ҳастед, хабардор набудем. пас барои чӣ шумо дар муҳлати 1 сол ягон чора надидем? дидем ки азоб кашида истодааст. Барои чӣ чора? Барои худ ба парастории худ нагирифтед, ба хонаи худ, бодоме ки дар пеши шумо калон шудааст. пас савол, барои чӣ наметавонистед ба шавҳар диҳед аз ҳамон хона, аз ҳамон ҳавлие ки ҳамон духтарак дар ҳамон ҷо аз 7 моҳагиаш калон шудагӣ ҳастааст. пас аз пайдо баромадани навор шумо ин қадар инсонҳои раҳмдил шудед ва хостед кӯмаки худро расонед ба хешу тавори худ, ба Мадина, яъне ба аммабачаи худ. То ин рӯз шумо дар куҷо буден? Хешу таворонаш барои чӣ дахолат накарден? Шояд дахолат мекарден, зиндагиш хуб мешуд. ҳоло ин ки боварӣ надорам, инсони баъд ҳеҷ вақт хуб намешавад. хуб, инашро ҳам чӣ мекунем? ин ба ҳар виҷдони ҳар як кас мегузорем. хабардор ки мебуден, бояд дахолат мекарден, пештар ин духтаракро аз ҳамон хонаи зулм, аз шиканҷа озод мекарден. ба инаш ҳам маҳалаш. пас аз паҳн гардидани навор, масъулони кумитаи кор бо занон дар Тоҷикистон, яъне ки дар ҳамон Исфара, мегӯяд 2 ҳафта пештар баромадагӣ буд, меран гӯё ки мераванд, аксошам баромадагӣ буд, ба хонаи ҳамон хушдоман меравад ва мегӯяд ки мо хабардор шудем, мо аз муносибати онҳо муайян кардем, аммо ягон тафсилот надоданд. Чӣ хел муносибат буд? Якчанд аксҳоро низ партофтагӣ гузоштагӣ буданд. ба ҳамаи мо маълум шудагӣ буд. яъне кумитаи кор ба занон ва дигар ташкилот шумо кори худро, вазифаи худро иҷро карда натавонистед. То ин дараҷае ки омода расидагӣ бошад, барои як бурдаи нон духтарак аз гуруснагӣ, барои як бурдаи нон ӯро муттаҳам мекунанд барои дуздӣ. Инро бубинед ки вай хушдоман, вай зан, дар мо мегӯянд ки зан синаи раҳм ҳаст, яъне дар ӯ ягон синаи раҳм дида намешавад. чунин оилаҳо ман дорам шиносҳо аз Исфара, дар деҳотҳо чунин оилаҳо хеле бисёр ҳастанд. баъзе ҳолатҳо ҳаст ки барои хӯридани себ
аз оила ҷудо шудагӣ ҳастанд барои дуздани. Чунин ҳолатҳо ҳам хеле бисёре мушоҳида карда метавонем. Кумитаи кори бо занон шумо бо чӣ кор машғул ҳастед? Хоб шумо буромада навор кардед, гуфтед ки ин рафтем, мо дидем ҳамаш хуб аст, оила соҳиби фарзанд шудагӣ аст, яъне ки корҳои фаҳмондадиҳӣ гузарондед бо онҳо ва оила зиндагии худро мебаред. Лекин чӣ шуд? Рафтани шумо ягон натиҷа надод. яъне ки шумо дар тӯли ин 1 сол ва намедонам дар солҳои охир вазифаи худро иҷро намекардед, ягон кори фармондеҳӣ намекардед. чунин оилаҳо вуҷуд доранд ва занҳои ҷавон маҷбур мешаванд аз дасти чунин азобу уқубат ба худкушӣ даст зананд. мо бисёр мушоҳида кардем, солҳои охир хеле бисёр шуда ҳастанд. хуб инаш ҳам майлаш. акнун раиси шаҳри Исфара чӣ мегӯяд? 31 январ гуфтааст Баҳовиддин Баҳодурзода. ман ин касро эҳтиром мекунам, мешиносам, мешиносам, худ як вақтҳо ҳамкор ҳам будем. ин нафар мегӯяд ки оила аз нав барқарор мешавад. мо кӯшиш мекунем ки онҳо дар як кулба зиндагӣ ба сар баранд. хуб чӣ тавр оиларо шумо барқарор мекунед? ҳаминро ҷавоб диҳед. чӣ кор карда метавонед? шумо фикр мекунед вай зан хушномани золим гӯё ки пас аз пахш шудани чунин навор вай хуб мешавад? вай бисёртар нисбати ин зан шиканҷа мекунад. дар ҳолате ки духтарак рафтааст ба хонаи хештавори худ, дар он ҷо зиндагӣ дорад, дар ин ҷо раиси шаҳр буромада мегӯяд ки мо оила барқарор мешавад ва кӯшиш мекунем. аз умедвор ҳаст. хай хуб мо намехоҳем ки як оила вайрон шавад. албатта кӯшиш кардан ин хуб аст. бо як кулба. хуб ина аз рӯи конститутсияи моддаи 36 вазифадор ҳастед ки таъмин кунед, яъне ки ҳаст дар ин ҷо дар ин модда пешбинӣ карда шудааст. метавонистед, яъне ки биёед бо кулба, бо як хонае таъмин кунем. бо як хонае таъмин кунем ки духтарак зиндагии худро барад. ҳоло ин духтарак дар ягон ҷо мустақилона кор намекунад ва бо кӯдаки майда пайдо кардани кор ин духтарак хеле мушкил аст. албатта чӣ мегӯянд, оптимистична мехоҳад ки кор пайдо кунад, мехоҳад зиндагии худро ба пеш барад ва дар ин ҷо нагуфтааст ки ҳамроҳи шавҳараш, яъне ки хона мегиранд, клуб мегиранд, буромада якҷоя. ӯ аллакай чунон дилгир шудааст ки пурра ҳамаш шояд мумкин рӯзноманигорон пурра чӣ накарданд ва духтарак дар ҳолати стресс қарор дорад. анакун вазъи психологии ин духтарак ин духтар ниёз ба равоншиносо дорад, ба кӯмаки психологҳо дорад. кумитаи занон, шумо барои чӣ ба ин духтарак бояд шумо кӯмак кунед? ба ин духтарак ҳатман кӯмаки психолог лозим ҳаст. ӯ ҳоло ҳам ба худ наомадааст, яъне ӯ дар ҳолати стресс дорад. кӯмаки психологӣ ҳатман шумо бо ин таъмин кунед. ба духтарак барои пайдо кардани ин духтарак хеле мушкил аст дар ҷойҳои деҳот. дар шаҳр ҳоло ин ки кор пайдо карда наметавонанд мардум. аз пайдо накардани кор ба муҳоҷират рафта истоданд. занҳоро мо дида истодаем, бисёр занҳое ки дар муҳоҷират маҷбуранд кор кунанд. пас ин духтарак дар деҳот чӣ тавр кор пайдо мекунад барои худ? ина савол барои шумо. ин ман фикр кунам ин ҳалли масъала нест. дар аввал бояд ба ин духтарак кӯмаки психологӣ расонда шавад ва вазъи молияаш таъмин карда шавад. дар хонаи хешу тавори худ ки вай пас аз вафоти бибиаш нағунҷидагӣ буд, яъне ки ба дигар ҷо равон карда буданд, ман боварӣ надорам ки дар он хона вай дер зиндагӣ карда метавонад. ҳоло инро бубинед, занҳое ки пас аз ҷудо шудан аз шавҳар ба хонаи падару модари худ меравад ва онҳо зиндагӣ кардани онҳо дар он хонаи падари худ ҷой пайдо карда наметавонанд бо ҳамроҳи янга ва дигар нафарон. дар он ҷо ҳуқуқош маҳдуд карда мешавад, таи таъна қарор мегиранд. пас ин духтарак ки дар он вақт нағунҷида буд чӣ тавр айни ҳол меғунҷад? хуб як муддате меғунҷиданд барои шарм бошад, барои изо киштанаш ки хеле кардан, аз рӯи шарм доштанашон, аз рӯи изо киштанашон гирифта буданд. лекин ман боварӣ дорам ки ӯ дур дар ин ҷо зиндагӣ карда наметавонад дар муҳлати дер. аз ин бармеояд шумо бояд ин духтаракро бо
خانه تامین کنین. این همون کلبه‌ای که گفتگی هستین با خانه تامین کنین. خب اوید مسئله کورش میگیریم. شما به دیگر چه اهمیت دهید؟ کور پیدا میکند. شما سطح دانش تعلیمی این دختر اهمیت دهید برای اون که در آینده زندگی خود رو به پیش برد، فرزند خود رو کلون کند و او گفته است که فرزند این نباید عذاب و عقوبت کشد. در اول شما کمک کنین. کمک مولوی کردن این خوب است، لیکن کمک کنین کمیته کار با زنها و دیگر نفرهایی که میخوان کمک کنین. این دختر نمیدونم معلومات دارد، معلوماتی میان دارد یا ندارد، یگان معلومات اویدی مثلا ندارن، یعنی یگان معلومات گیرد به یگان دانشکده داخل شود، کمک در این جهت رسونین به یگان دانشکده، به یگان متشکل ها میگویند یا اینکه دیگر که به همون مطابقت میکند، در همون دهات در همون منطقه مطابقت میکند، چون این کارها پیدا کرده میتواند و او آینده زندگی خود رو با فرزند خود برده میتواند. شما اهمیت دهید به این مسئله ها است، به این مسئله که شما دستگیری کنین این دخترک گرچنده که عذاب کشد هم، لیکن باید برای در آینده پیش بردن زندگی خود یگان معلومات داشته باشد، یگان کسب داشته باشد. کسب ها برای زنها این دوزندگی باشد، این پزندگی باشد. اگر در یگان کورس های پزندگی خونه دوزندگی یا برای همشیری شفقت اگر امکانیت نداشته باشد خواندن در دیگر جاها، تامین کنین، با همین کمک کنین برای این مسئلهش، برای فرزندش تامین کردن در آینده. فکر من چنین است. خب دومش رو کو میبینیم. خب تمام شد این مسئله. یعنی نفرانی که میخواستین در اینترنت در پهن شدگی بود در همین شبکه اجتماعی، بسیار نفر میخواستن کارت گشاید، یعنی که ما کمک میکنین. خوب است کمک کنین، این خیلی خوب است، ثواب هست برای کمک کردن، لیکن دیگر طرفش رو هم شما اهمیت دهین. حوزه گفته گذاشتم برای گرفتن دانش، برای پیدا کردن کسب به این مسئله بسیارتر توجه کنین، این خیلی خوبتر میشود. اما بیایید به خودی نوار، باز یک نوار دیگر این رو ببینید. دینه گیتام دینه انا مقشش شکستم ماندکشه و کردیم گو روزکر نه هم نه روزکر خودم منم این انا من بردن اکسپر لباش انا مقشش شکستیم خودم شکل بیاد گفتم منم خودم میدیدی تو کاملا خودم نبینه چی کن این رو ببینین. مردک اینجا صدای مردک اومده است، یعنی که شاید امک پوچوش باشن، در کجا میگه امک پوچوش بعد عروسش میشود، میگه که حالا این دفعه مایلش این دفعه نون رو دزدیده خورد مایلش، اگر این دفعه دیگر کند ما چی کار میکنیم؟ او چی کار میکنه؟ کار میکردگتون رو کردین، خونه فرزند خود رو ویران کردید، با تهدید با مجبور کرده ایستاده است. زمین دیدم اصلا است منگو نمیشونه وقت تلویزیون آجا من بخشن کارم تکرار نمیکنم، در آتون همه آتون کشاده برفتن جای میرفت. دزدی نمیکنم دست خونم نمیرسونم. دزدی نمیکنم. کدام دزدی؟ یعنی که نان نمیدوزم. بگذار من این دخترک دزدی نکند، گرسنه گردد. دست خونم نمیرسونم. شوم به خیانه نمیکنم. شوم به خیانه اصلا خون نمیکنم. شوم با پاچکش نمیتروشونم. موشا اینش با چی گپ بوده است؟ شوم پاچکش تو خوشدومان چی دخالت داری به حیات اولوی و نخود تو همین درجه پشت هستین که تو همین درجه مردای ما من گپ پیدا کرده نمیتونم، حرف پیدا کرده نمیتونم. موی پاچکش هم نمیتونم. داداد به میگم نمیگم گوید داداد به میگم نمیگم میگوید. داداد به چی؟ یعنی که عیب شوهرش رو به دادوش
муроҷиат мекардааст пештар ба ин духтар, аз ҳамин ҳам маҳдуд карда истодааст, маҷбур карда истодааст, таҳдид дорад. Инро бубинед. دادات بمیکنیم адоқинага интернет бинапартом номам дига. инро бибинем, мегӯяд ки яъне ки ин охирон гап аст, интернет ба напартам номам дигар аст. ин зан намедонам чанд сола бошад, ин хуштоман чунон таҳдид дорад, чунон тарсондагӣ ҳаст ки мегӯяд ки интернет напартам номам. хуб номадро дигар кун. ина ба интернет раҳ пас аз 1 сол барои чӣ дар ҳамон вақт напартофтам ин наворо? Инҷо ҳам савол меояд. Дар ҳамон вақт напартофт пас аз 1 сол. Яъне ки то ҳамин зан ба интернет напартофт пас аз таваллуд шудани кӯдак, яъне ки ин зан фарзандаш агар 4 моҳ бошад, пас аз таваллуд кардани кӯдак ба интернет партофтааст. Номашро дигар, яъне ки тарсид ки номашро дигар накунад. Барои ҳамин ба интернет партофтагӣ аст. чӣ гуфтам мумкин аст нисбати чунин хуштоманҳо зулим? Инҳо ман гуфтам бисёр ҳастанд чунин хуштоманҳо дар ҷомеаи мо. Мутаассифона бисёр ҳастанд дар ҳақиқат. ман худ низ дар таҷрибаи кори худ дидагӣ ҳастам ва ина бо ҳамроҳӣ дидем инро. таҳдид, дашном, дахолат кардан, мурданат беҳтар аст ба фикрам. хуб, як навори дигарро тамошо мекунем. як навори дигар доштам, ҳозир бинам. не, инро тамошо кардем. як дақиқа. не, инашро ҳам тамошо кардем. Ана ин наворо мебинем. ҳозир не, инашро ҳам тамошо кардем. куҷо шуд ин навори дигарим? наёфта истодам дигар наворо. шояд нагирифтам. хуб, майлаш даруне. ҳозир як дақиқа шояд инҷо бошад. не, ба фикрам нагирифтам. хуб, майлаш. ҳамин буд оиди ин масъала. хуштуманҳо камтар раҳму шафқат кунед нисбати фарзанди худ. ақаллан фарзанди келин карда меорен, ҳамун духтар аллакай ҳамчун фарзанди худ донед. ақаллан барои вайрон накардани оилаи фарзанди худ кӯшиш намоед. дахолат накунед барои зиндагии онҳо. чунин хуштуман ҳоро чӣ кор кардан дар кор аст? бояд ҷомеа бояд худ тарбия кунад. ҳоло ин ки тарбия кардан ин стереотип аст, яъне ки ман пештар ҳам гуфтагӣ будам, хуштумана ин чандин асрҳо омода истодааст. хуштуманро азоб додааст, аз ин пеш азоб, ва ин фикр мекунад ки яъне ки ман азоб кашидам, бояд ман низ азоб диҳам келини худро. бояд худи ҷомеа бо ин мубориза барад. ба фикрам чунин наворҳо бисёртар шавад, шояд хуштуманҳо камтар тарсанд. ин яке аз ҳалли фасл. баъд кумитаи кор бо занҳо, ҳокимиятҳо бисёртар кор кунед бо ин масъалаҳо. таваҷҷӯҳ диҳед. рафта дар он хонак 1-2-3 навор гирифта, баъд сари дастархони онҳо шишта омадан, ин ҳалли масъала намешавад. дида наметавонам дар инҷо ҳалли масъаларо. хуб, ин дар ин масъала буд. ман боз 1-2 масъалаи дигарро гирифтагӣ ҳастам. ҳамонро низ гуфта мегузарам. дар масъалаи пора коррупсия ки дар Тоҷикистон хеле авҷ гирифтагӣ аст.
рӯзҳои охир дирӯз буд ба фикрам ман якчиро мушоҳида кардам барои боздошт кардани раиси собиқ Панҷикент марди 68 сола Шокир Собиров ӯро дастгир кардан бо ҳамроҳи ду фарзандаш ва мегӯянд ки дар ин ҷо онҳо гӯё ки гурӯҳи муташаккилро аз ҷониби як хонавода дастгир карданд барои гирифтани маблағе ба $2 миллион ва бунёд кардани бино. Ба якчи аҳамият диҳед. Маблағ мегиранд барои бунёд кардани ягон бино сохмон дар маркази Душанбе. Хуб, шаҳрдор иҷозат ҳам медиҳад барои сохтан, яъне ки бинои онҳо мехоҳанд бинои баландошина созанд, бино ҳам баландошина месозанд, лекин аз тарафе ки даъвогар баҳси судиям ба фикрам шуда гузаштагӣ аст оиди ин масъала. Аз тарафи даъвогар фамилияи ин ҳам як аст, шояд ягон хештавораш бошад, Аъзам Собиров ба фикрам чӣ мешавад, инҳоро дастгир мекунад бо вазорати корҳои дохилӣ ҳамин ахборро паҳн мекунад, мегӯяд ки дастгир кардан гурӯҳи муташаккило ва нисбати онҳо бо моддаи 247 қисми 4 албатта парванда оғоз карда шудааст. Хуб, фарз кардем чунин шудааст, лекин ба як чиз дигар таваҷҷӯҳ кунед. Агар ки дар ҳақиқат ҷиноят содир шудааст дар ин ҷо, моддаи 247 ҳаст, баҳси судӣ шудааст пеш аз ин чандин маротиба, шаҳрдор иҷозат медиҳад барои сохтмон кардан, сохтмони ба фикрам барои тиҷорат кардан иҷозат медиҳад ва дар ин ҷо бошад бино месозанд. Барои бинобар будани камбудӣ қабул намекунанд. Дар аввал иҷозат медиҳад, баъдан қабул намекунанд. Агар ки сохтмон камбудӣ дошта бошад, хуб, шояд дар ин ҷо ҷиноят шудагӣ бошад, масъалаи чӣ кардан бошад, дар масъалаи ҳуҷҷатгузорӣ шудагӣ бошад, Сора дар ин ҷо ҷиноят карда бошад, фарзандонаш маҷбур шудагӣ аст ки ба номи дигар хештавораш гузарондагӣ аст, лекин хуб, инро гирифтан маҳкам кардан. Аҳамият медиҳем ба дигар чӣ? Пас дар Душанбе бисёр тоҷирон ҳастанд ва дур намерем, ина Бексаворов. Бисёр хонаҳо мебошанд, ман худ дар ҳамон ҷо истиқомат доштам, хонаҳо ба стандарт дуруст намегирад, камбудӣ хеле бисёр дорад. Лекин барои чӣ бошад ки он биноҳо қабул карда мешавад, аз стандарт мегузаронанд, яъне ки ба мардум дода мешавад. Дар ин ҳолат ягон баҳс нест, ягон парванда оғоз карда намешавад. Ман чунин фикр дорам ки нисбати худи ҳамин нафарон худ фиреб хӯрдагӣ ҳастанд. Дар ҳолате ки аввал иҷозат медиҳанд, биноро албатта маблағи калон сарф мешавад барои бунёд кардани бино, лекин мегиранд нисбати ин нафар парванда оғоз мекунанд. Нисбати чунин нафароне ки дигар мондагӣ ҳастанд, хеле бисёр ҳастанд дар Тоҷикистон, хеле бисёр ҳастанд, лекин нисбати онҳо парванда оғоз намешавад. Чӣ сабаб ҳаст? Аҷоиб нест барои шумо? Шояд ки дар ин ҷо маҳал бошад ки инҳо аз вилояти Суғ, ман гуфтам намехоҳам ин масъала намерасем, беҳтараш ё ин ки ришват бошад, бо ягон чи дигар бошад. Хуб, ина дигар масъала мегирем. Нисбати раиси ноҳияи Рашт Раҳимҷон Муқимӣ ва роҳбари дастгоҳаш Ҳолмуҳаммад Ортиқов парванда оғоз кардагӣ буданд. Ин ҳам дур нест, 23 январи ҳамин сол аз тарафи Агентияи мубориза ба коррупсия дастгир мешавад, тасдиқ мешавад, дар расонаҳо, дар шабакаҳои интернетӣ пайдо шуд, роҳ ёфта буд, дастгир шуданашро тасдиқ карданд. Лекин бо чӣ сабаб бошад ки раиси ноҳияи Рашт Раҳимҷон Муқимӣ парванда нисбаташ оғоз намекунанд, яъне ки ягон парванда оғоз карда шудагӣ нест, лекин дар озодӣ ҳаст. ғайр аз дар озодӣ буданаш, ӯ ҳоло дар вазифаи худ ҳаст, дар вазифаи худро иҷро карда истодааст. Нисбати роҳбари дастгоҳаш бошад, Ортиқов парванда оғоз мекунанд. Инро бубинед, дар чунин ҳолатҳо инҷо пора ҳаст. Агар гирем пора ҳаст, лекин бо 247 инҳо шахсони мақомдор ҳастанд, нисбати вазифадор, нисбати инҳо бояд бо моддаи 319 парванда оғоз мекарданд, пора. Лекин бо моддаи 247 парванда оғоз мекунанд.
баъзе маълумотҳо яъне ки ба маблағи калон $10,000 дастгир кардагӣ ҳастанд. хуб ин нафар ҳам низ дар озодӣ ҳаст. Агар бо моддаи 319 оғоз мекарданд, ӯ дар озодӣ дар баромадан рафтан аз ҷои зист чораи пешгириаш татбиқ карда намешуд. ӯ яъне ки дар маҳбас мебурд. Бояд ҳар дуи нафар дар маҳбас. Лекин парвандаро чӣ хушро тоб доданд, моҳирона тоб доданд ба 247 ва ин парвандаи иқтисодӣ мешавад. Аллакай парвандаи иқтисодӣ ки мешавад, нисбати ӯ чораи пешгирӣ баромадан нарафтан аз ҷои зист татбиқ менамоянд. Нисбати раиси ноҳияи Рашт бошад, ягон чӣ? дар ин масъала чӣ гуфта метавонем? Хуб, бин қонунро мо татбиқ кардем, ҳам 247 дар инҷо дар ҳамин ду ҳолат 247 истифода бурда шудааст. дар нисбати ин нафар раиси собиқ Панҷикент Шокир Собиров, ин нафар инсони хуб ҳастанд, мешиносам ман ин нафарро. ман аз ҷиҳати хеле солҳои пеш ман мешинохтам, бадиашро ман нашунида будам. Кӯмаки ин кас хеле бисёр аст. Нисбати дар ду ҳолат бо 247 парванда оғоз карда мешавад. нисбати инҳо чораи гурӯҳи муташаккил мегӯянд. Гурӯҳи муташаккилро чораи пешгириашро баромадани дистани инро ба ҳабс мегиранд, ба ҳабси пешагӣ мегиранд. хуб нисбати ин нафар ду нафаре ки парванда бояд оғоз мешуд, мутаассифона нисбати фақат як нафараш оғоз кардагӣ ҳастанд. чораи пешгириашро баромадан рафтан аз ҷои зист барои чӣ ба ҳабси пешагӣ нагирифтанд? агар гирем дар ду ҳолат ҳар душ яхир бо як модда оғоз кардагӣ ҳастем. пас чаро нисбати инҳо ба куҷо гурехта рафта метавонист? чиро далел овардагӣ ҳастем? кормандони коррупсия, ҳифзи ҳуқуқ бозӣ дорем? дутарафа яъне нисбати ин нафарҳо мешавад. бо дар дигар ҳолатро мегирем. Шавкат Бобозода ин нафар буд вазири пешинаи саноат. бо маблағи калон нисбати ҳамин нафар парванда оғоз кардагӣ буданд, дар ҳабс ҳам қарор дошт ва бо ҷарима озод мешавад. хеле маблағаш калон буд. ман ҳоле дар хотир надорам чанд маблағаш буд. бо ҳамон озод мешавад. инро бубинед аз рӯи ахбороте ки аз тарафи коррупсия дода баромадагӣ буд. 230 нафар мансабдорон дар 6 моҳи 2022 чӣ кардагӣ ҳастанд? ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шудааст. чӣ тавр бояд решаканд кард? дар куҷо модоме ки худи кормандони ҳифзи ҳуқуқ ина мегирем, вазорати корҳои дохила, амният ва дигар нафарон, агар ки шумо қонунро нисбати ҳама якхела равона иҷро накунем, пас мо чӣ тавр дар инҷо ришва, коррупсияро мо аз байн бурда метавонем? дар ҳама ҳолатҳо якхела ҳаст. яъне агар ки хоҳем нисбати кадоме мехоҳем нисбати онҳо шумо метавонед истифода баред чораи пешгириш ва ҳатто метавонед озод намоед ва ҳатто метавонед умуман парвандаи ҷиноятӣ оғоз накунед. нисбати баъзе нафарони дигар бошад, шумо метавонед парванда оғоз кунед ва паси панҷара равон кунед. бисёр аввал дар ҳолате ки журналистон баромада аз камбудӣ гап мезаданд, далери Эмомалӣ, Завқибек, Пирмуҳаммадзода аз камбудиҳо гап мезаданд ва якчанд нафарон онҳо махсусан дар бораи ҳамин камбудиҳо гап мезаданд. аҳамият диҳед, тамошо кунед наворҳои ин журналистоне ки пештар мекарданд. албатта дар баъзе ҷояш оиди беҳбудиҳо ҳам ҳарф мезаданд, лекин бисёртар аз дар бораи ришват ҳам ҳарф мезаданд, дар бораи дигар камбудиҳо ҳарф мезаданд, то ин ки ҳамин камбудиҳо ба мардум маълумот нашавад, ба мардум расонида нашавад. гирифтем маҳкамаш кардем ин нафаронро, пайваст кардем бо ҷурми гӯё ки бо гурӯҳи 24 ё ин ки бо ҳизби Наҳсад, боз ягон чи кимчанд дежурни моддаҳоро задем ва ба 7 солию 10 солӣ маҳкамаш кардем. пас мо чӣ тавр метавонем камбудиро аз байн барем? модоме ки маҳдуд карда ҳастем, мардум набояд аз камбудӣ ҳарф занад, журналистон набояд вазифаи худро иҷро намоянд. журналист ки аз камбудӣ ҳарф зад, камтар ки бисёртар ки ҳарф зад, шумо меёбед 10 моддаро мегирен
یا اینکه کیم چند مدیر دیگه رو دسترش بور میکنید پس پنجره دوام میکنین. ما امروز چطور اویدی کدوم خانون گپ زنیم، اویدی کدوم عدالت، اویدی کدوم حقیقت گپ زنیم، اویدی کدوم من در هر برنامه میگویم که دموکراسی در مورد دموکراسی وجود ندارد. من آشکارا گفته میتونم اگر که دموکراسی وجود میداشت امروز اون ژورنالیستان در پس پنجره نبودن، در آزادی میگشتن و این مسئله هایی که حاضر برآمده ایستاده هست، خشونت نسبت زن یا اینکه خودکشی یا اینکه رشوه یا اینکه دیگر مسئله ها میبرداشتن و مردم نشان میدادن، مردم خبردار میشد از اصل حالت. نه به شما نه، به شما پسند نمیآید، به شما باید گرید محکم کنید. این نفران رو که اویدی میگرین خاین وطن، اون نفر که از کمبودی گپ زد خاین وطن میشود، پس این نفران خاین وطن نیستن؟ اینجا سوال هست برای شما، این نفران کی هستن؟ مردم ژورنالیستو خاین وطن باشد، کسی برایت رنگ من یا اینکه دیگر نفر برنامه کند اویدی موضوع یا اینکه اویدی کمبودی گپ زند میگن این خاین وطن مخالفان رو خود شما تشکیل کردین. برای چی مردم روی مخالفت رو گرفت؟ مخالف این یعنی که خاین وطن نیست، مخالف شدن یعنی که راضی نیست از رژیم، از سیستم راضی نیست. نفری که از سیستم راضی نمی شود، از کاربری حکومت راضی نمی شود، مخالف است. گرفتین مخالفا رو خاین وطن اعلام کردین. خاینای وطن همه در داخل هستند. شما چشمتون رو کمتر کشوین، خوبتر نگاه کنید و گرد اطراف خود خاینای وطن رو عمیق بسیار میبینید. در بیرون بودگی من گفته نمیتونم از نام هر کس که خاین وطن نیستن، باوری دارم خاین وطن نیستن. مردم راضی نیستن از رژیم، از کمبودی، میخوان حرف زنن، میخوان فکری خود رو آزادانه بیان نماین در هر موضوع. التماس من همون پیشتر در برنامه پیشتر گذاشته بودم، همون کسی که وارد میشوین یگان نام رو مونه که من خونده توانم پس من شما رو قبول کنم، صحبت کنیم در دایره همین موضوع. شما باشین کیم چی مینویسه من خونده نمیتوانم و قبول هم نمیکنم و کوشش میکنیم در دایره موضوع خیلی کمبودی گفتم ممکن است کوتاه نمیشود. خب باید این مسئله هم گپ زده گذاشتیم، یعنی که باز میگیم معیارهای دوگانه هست در اینجا. معیارهای دوگانه هست، استفاده میبرن و نسبت کسی میخوان قانون رو استفاده میبرن و پس پنجره روان میکنن، نسبت کسی نمیخوان نه میتونن در آزادی گردد. تا اون وقتی که عدالت، حقیقت پایدار نمیگردد در تاجیکستان، تا اون وقتی که جنایتکاران اصلی که در حقیقت جنایت صادر کرده ایستادند و مثل رشوه، پوره، کشتار، دزدی و دیگرها نمی شود، مخالف همیشه می شود. برای همین باید ما از داخل سر کنیم، و دست جمعانه کوشش کنیم برای پایدار کردن عدالت. کمبودی رو باید آشکار برآمده حرف زنیم تا که اصلاح کنم، کوشش اصلاح کردن، حداقل کوشش اصلاح کردن کنم. حاضر کمتر میگم، حاضر من سوال جواب میدم. سوالی که داده ایستاده این اویدی یک چی پرسم دوست شدید، من حاضر با کامنتاری به همین سوال جواب میدم و وقتی برنامه کوتاه هست نفرانی که آماده که هستیم شما رو قبول نمیکنم تا که شروع ننویسین نام خود رو. بله، داغ سودی برداشته می شود. به طریق سودی میتونید به سود مراجعت کنید و داغ سودی خود رو تازه کنید.
чунин имконият ҳаст. ба ҳар ҷазое ки гирифтагӣ ҳаст, яъне ки вобаста аз вазни ҷазо муҳлаташ аст. тамом, ба фикрам ҳамиқа буд. боз як чи дигар дар хотирам буд. мутаассифона фаромӯш кардам. хоб, фикр кунам ки дар ҳамин ҷо барномаро тамом мекунам. шуморо қабул намекунам. ягон нафаре ки бо номи худро хуб навистан ворид нашуден. бинобар ин вақти шуморо бисёр намегирам. вақтам дариқ ҳаст. вақти ҳар як кас азиз ҳаст. ин барномаи ман барномаи камтар фарқият мекунад. дар ин барнома ҳарчи имконияти кӯшиш мекунем дар дораи қонун дар ҳамон мавзӯъ суҳбат кунем барои мон. хуб дӯсто, фикру назари худро ман гуфтам. ҳам оиди ҳамин мавзӯъ, ҳам камтар аз мавзӯъ берун биромадем. албатта ин камбудӣ буд. ин мавзӯъҳо ҳам дог буд. дар паноҳи худованд бошед. шуморо ба худованди бузург супурдам. умедворам ки сиҳату саломат мешавен. албатта ин масъала ҳам хеле мушкил ҳаст. гуфтам, зеро дар шароити иқтисодӣ ки дар тоҷикистон ҳаст, хеле мушкил аст. хуб, дар паноҳи худованд бошед. То охирии барномаи оянда.